Хуб ки боша, дуруд ҳамватанои азиз, муҳоҷиро, мусофиро, ғарибо, бекасо, бесоҳибо, дарбадарҳо. Мефорам бугум ки умедворам шумо хубен, созен, сиҳатен, саломатен. Аммо ба ин гуфтҳо ҳам шуморо фан мекунам ҳам хидмат. Хуб, имрӯза суҳбати мо яъне барои насиҳатгаро, одамҳое ки мебироянд барои инсонҳо насиҳат мекунанд ва худошона яке аз инсонҳое бигем ки диндору худошона баъзе инсонҳои худотарс, тақводор мегирифтагӣ инсонҳода имрӯз каме суҳбат мекунем. Аввалан дар сари суҳбат ва дар комментариям як навор аст мемонам шумода, як апа, хусусан бароям насиҳатгаро аст. Як апа дар Санкт-Петербург бениҳоят касал будааст, шароитиш вазмин будааст, оператсия кор доштааст, маблағ дар корш будааст. Гӯем ташаккур ба ҷавоно ва бародарое ки бигем даводав кардан, рафтан апара дар дуруни як вагон дар зимистон, берун барф, модар дар дуруни як вагон зиндагӣ дорад. Рафтан ӯро гирифтан, бурдан, иншолло ки дар ягон ҷо ҷобаҷо мекунанд. Ва кадометон ки ҳамватанои азизам саҳми худтона метонен бирасонен ва кӯмаки худтона бирасонен, албатта аввал пайдо кунен ва аниқ кунен, яъне ин масъалара чӣ лозим дора, агар дасттон бираса кӯмак кунен ҳамватанои азизам, барои он ки унам як модар аст, ғариб аст, зурш омадааст ки барои табобат хориҷ рафтааст. Ман аниқ пурра маълумот дар бораш надорам, аммо як навори кӯтоҳакак ба ман расид. Фикр мекунам ки модар бемори хеле вазминтарам ҳаст, гӯем иштибоҳ намекунем. Ва умед дорам ки ҳамватанои азизам албатта пайдо карда якдигарра бигӯем ки дастгирӣ мекунем. Ва ҳамун модарра кадомит аз ору номус суҳбат мекунед, унам ору номус унамун модар аст. Дастгирӣ кунед ҳамун модарра. Албатта ман мефаҳмам, ба дастгирӣ бигӯем, яъне дар Тоҷикистони мо мушкили як касу ду кас надорад, хеле инсонҳои зиёд дорад, аммо то қадри имкон кадомишта ки дастон мерасад дастгирӣ кунед, ёрдамш кунед ва ҳамин модарра баргардонем ба бигем ки ватан. Оли ман пурратар дар бораш маълумот мегирам ва баъд дар бораи бигем алоҳида кӯшиш мекунем ки пурратар суҳбат кунем. Ҳам қаша фаҳмидам, модар аз Қирғантепа будааст, дар Санкт-Петербург аст дар айни ҳол. Бошам бачаҳое ки дар Санкт-Петербург, дар дигар ҷоҳо як кӯшиш кунед бародаро, номусотона гирён кунед, заправка кунед номусотона, як кам кам заводид кунед номусотона. Иншолло ки умедворам ки муттаҳидии мо шумо бигем ки дандони любой дандон тезкуна мешкана, фақат муттаҳидӣ. Бовар накунед, далели доказаташ наму мардуми Чечену Доғистон аст. Мисол гирем, 3 миллион аст, 150 миллион Россияра на колени мондагӣ аст. Сабаб ки муттаҳиданд, барои якдигариш мехезанд, меоянд ва бигем гап мезананд, ҷон метану номуса наметанд. Инами чиз сабаб аст ки бигем, инами чиз далел аст барои мо шумо. Хуб, барои бобои насиҳатгаромон мегзарем, суҳбат мекунем дар бораи бобои насиҳатгаромон. Ва алайкум ассалом, соз тинч, ташаккур, салом алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом, салом ва алайкум салом бародарои азиз, кадомит салом доден ҳаматонда Ва алайкум салом. Мегзарем ба бобоҳои бигем ки насиҳатгар, ки мехезанд насиҳат мекунанд мара дар бораи умуман ҳамун савола чанд бор навиштагӣ ҳастанд чанд одам, ки яъне марди бегона бо марди бо зани бегона дар як майдон истодан, яке рақс кардан ё ки намедонам истодан, умуман зану марди бегона дар як ҷо биданаш, яъне ки дар шариат, дар дини мо манъ аст гуфтагӣ гапа бисёр ҳамин ҷавонон навиштагӣ ҳастанд. Бародарои азиз, он чизе ки мара аз якдигар ҷидо мекунам, ман ӯро қабул надорам, абсолютно қабулш надорам. Он худое ки шумо тасаввур дорем ку, ман ӯро қабул надорам. Худо тари нест. Шумо аз худотон як худои дига сохтагӣ ҳастед, аз худтон як худо сохтагӣ ҳастем, ки як худои страшилка, як худое ки полный рост нами чӯбу дангалаш дар дасташ, қамчиш дар дасташ, болои сари тоҷико да фиргаштист. Чӣ коре мекунӣ, қамчи шапит мекунад, сразу дузахтат мебарад. Ӯ тасаввуроти шумо аст. Тасаввуроти ма дар бораи худо дигар чиз аст. Агар шумо ба ҳам тасаввурот бошед, аввалан барои чӣ хуни тоҷикӣ мегӯӣ? Сабаб чи аст, ки ту хуни тоҷикӣ гуфта гап мезанӣ? Сабаб ки мо тоҷико, значит, хунамон як аст, пас мо ба якдигар бегона нестем. Ин якум чиз аст. Дуюм чиз, рӯзи рӯшан аст. Худованд гуфтагӣ аст, ки марди бегона, марди ба як зани бегона дар танҳоӣ намонад, яъне ира макрӯҳ кардагӣ аст, ки сеюм шайтон мешавад. Вақте ки 1 миллион зан қати 1 миллион мард ҳамашон дар як ҳавлӣ ҳастанд, дар рӯшанӣ ҳама хеш табор, ака, додар, амма, хола ба якдигарӣ хеш табор ҳастанд, ӯ намедонам ӯ худои шумо чӣ тариқ худо аст, ки ҳама ира ҳаром кардааст. Намедонам шумо кадом худоро дар назар доред. Умуман баъзеотон бовар кунед, фақат гӯш кардагиен, халос гӯш кардагиен. Ком ахмақи дига чӣ чизе гуфтагӣ аст аз пеши худаш барои шӯҳрат пайдо кардан, даҳанаш гарм шидагӣ гуфтагӣ аст ҳарчи ҳарчи. Ман намефаҳмам шумо чӣ тасаввур доред. Тоҷик дар тоҷик бегона ҳаст, шумо ҳам хел тасаввур доред. Ман намедонам ин тасаввуроти шуморо, ё ки мағзи сари шуморо намедонам, ки дар ҳолате ки як зан қатъи агар ё зан боша, ё чӣ боша, дарав дили шумо мекаша, шавҳати шумо меравад дар. Ман намедонам шумо чӣ хел шумо инсон ҳастед, ё ки худтон ҳам хел ҳастен, ҳамаро ҳам хел судид мекунед. Не ки уҷа ҳама хел нест. Мегӯм ку ҳама и хел нест. Аз ҳамун вилояти Суғд, аз Исфара буд, хато накунам, аз Исфара як духтарак дар Россия дар хонаи ма, яке ман қатъи бачаам акӣ мегирифтем, зиндагӣ мекардем, дар кӯча будааст, дар кадом мойка кор мекардааст, бечора чӣ коре мекардааст. Дар уҷа ба фаҳмидагим ба як бача зиндагӣ кардааст, гуфти худш аст ака. Баъд аз ӯ бача рафтааст, депортатсия шидааст, чӣ коре кардааст, бо ҷурае ҳамун бача хостааст, ки қатъи зиндагӣ, ки қатъи алоқа дошта бошад. Хулас ҷанги ҷанҷол шидааст, гирифта сумкаша биромада. Гармӣ буд, хунукӣ набуд, гармӣ буд. Омадест ҳабдем раҳда истодагӣ, хеле гиря кардагӣ одам маълум аст, духтари тоҷик монанд аст. Гуфтем бачаам акм, гуфтам манку манку ҳамин духтарак ё тоҷик аст ё ӯзбек аст, чӣ мушкиле дора гиря карда истодааст. Тун фиро бира қатиш гап зад, рафт гап зад, аз Исфара будааст, хона надорад, ҷо надорад, то ҷои кор пайдо кардан шуд. Номша намегӯм, агар хоҳед мегӯм, номаш Зулфия буд. Чӣ ҷои пинҳонш аст? Дар хонаи мо где-то қариб як моҳ ҳамун духтарак як 20 рӯз зиёд дар ҳамун ҷо қатъи мо бигем зиндагӣ кард. Як 20 рӯз зиёд дар ҳамҷо зиндагӣ кард. Дар ҳами 20 рӯз чанд бор бачаам аки мебача ту зан надорӣ, хай ӯ зан дорад. Э бача ту зан надорӣ, движение бигириш ҳамира, движение э бача движение ту зан надорӣ, биги ҳамира гуфт. Дар ҳами қариб бигем қариби таи як моҳ дар хонаи мо истод. Ма хата ҳамун инсон ягон бор куна хеле ният кардагӣ нестам амуда. Барои чӣ? Барои ки ӯ мушкилӣ дорад. Ишқ, муҳаббат, секс аз азият дида карда намешавад. Яъне вақте ки ӯ тура хост ва ту ӯра хостӣ, пайдо шид дар байнотон ягон искра, баъд бигем ки қатиш метавонӣ отношение ки то ҷои кор ёфтан шав, бояд як ҷои дигар да боз як кори дигар ёфт, дар дигар мойка ҷои ховша ёфт, биромад рафт. Гуфт ман меравам. Яке ман ягон бор ҳамун духтара бигем ки чӣ накардам, хеле нияти бад накардам дар ҳаққаш. Мешиштем, карта бозӣ мекардем, ҳардмон тоқа мемондем. Бачаам аки мерафт корушда, ҳардмон тоқа мемондем, карта бозӣ мекардем, шахмат бозӣ мекардем қатиш. Яки ягон бор на ма ӯра гуфтам ягон чиз, на ӯ мара гуфт. Духтари зебои хушрӯ буд. Намедонам ин мағзи сари шумо шояд ҳам хел аст. Мега ку ғар ҳамара ғар мебина, кунте ҳамара кунте мебина, дизд ҳамара дизд мебина. Ва кадомит ки ҳам хеле ният доред, вақте ки ту як духтари тоҷика ва тоҷикистонии хита, як духтари тоҷикистонита, ҳамватанта ки худат таҷовуз кунӣ аз дигаро, чӣ менолӣ дигар? Худат дар ӯ нияти бад дошта бошӣ, аз дигаро чӣ менолӣ? Ту защитники ӯ ҳастӣ. Ту бояд қатъи ӯ бигем ки защита бояд бошӣ. Як духтаре ки тра қатъи ё алоқа куна, ё ки алоқа накунам, шиносат боша, як шинос шава қатъи ту, ту бояд ҳимоягари ӯ бошӣ. Ва ҳамун духта уверенӣ боша ки ин ҳаминҷа як шинос аст, як ака аст, як одаме аст, салом алейк мекунам, як додар аст. Ва ҳамун модар, ҳамун инсон уверенӣ боша аз бидани шумо, на ин ки дар ҳарос беста ки кай мара мегӯя гуфта. Намедонам ин чӣ дил нияти бади шумо аст, ин чӣ мафкураи бади шумо аст, ин чӣ хеле шумо чӣ хеле тарбия меёбед шумо. Ку ман ҳамиш да ҳайронам, ман инамида ҳайрон мешавам ки чӣ тарбия шумо меёбед ки ҳамаро дар назартон ранги хитон тасаввур мекунед. Не, ҳама ранги шумо нест. Оли най мумкин нест, ин мумкин нест, ин мумкин нест, ин мумкин. Мо хати духтарои холаому, тағоиому, амому дар як хона калон шидем, хов мекардем дар як хона, бузбала бузбала будем, калон калон дар як хона хов мерафтем. Вақте мара гуфтам ки биё духтари хола табтам, гуфтам не, хоҳари ман мешава, гуфтам намешава ин чиз, ин хоҳар ман, гуфтам мо дар як ҷо калон шудем, мо дар як хона хоб кардем, дар як тавақ авқот хӯрдем, ман инро ранги хоҳарам нигоҳ кардагим дар зиндагим, ин хоҳар ман, гуфтам. Ҳама қазадан гуфти ҳамун гапо модарам қатъи ӯ хеле дугонӣ кард, ҳам қазадан ки ҳамун духтари холама битанда. Ма ду пома дар як муза дохтам, гуфтам не, мо дар як ҷо калон шудем, мо дар як хона хов кардем, калон шудем, ин хоҳарам ворӣ аймада, ман наметавонам ира гирифта. Ман намефаҳмам ба худо мардуми мо шуморо чӣ хел тарбия мекунанд умуман ҳамин дар ҳамин зиндагӣ. Як хар дар расидагӣ одам одама мемона бугӯ. Инами мафкура, инами мафкура аст. Хел набошен. Дар ҳолати дар як ҷо як одам қатъи шумо салом алейк кард, ӯ духта аз ватани ту боша, новобаста агар қалиқ боша, қатаған боша, лӯлӣ боша, Фарқ надорад тоҷикистонӣ боша, шумо ҷавонои тоҷик на ба нияти сразу қатъию секс кардан дошта бошен, балки ҳимоя кунен ҳамун духта кадомита дӯст дошт, ишқ баст, розӣ шид, баъд мегиренаш. Ягон мушкилӣ надорад. Инами бовар кунен, дар ҳами чизо ку ман нигоҳ кардам естам, мардуми мо бисёр ҳабатай бадан. Ба худо қасам, баъзеҳош аз ҳайвон фарқ намекунад. Ҳамин хиёл мекунад бипара дар болош. Чӣ ҳастам уҷа? Ҳичи нест. Агар наиҷа набоша ку, ман қатъи одам наздик шида наметавонам. То агар наиҷа набоша, то мара дилам накаша амуда, ман қатъию даҷа хов карда наметавонам. Умуман ҳамун отношение карда наметавонам. Намедонам шумо чӣ хеле мефоратон, намефоратон. Инсон бояд вкус дошта бошад, маза. Мефаҳмед? Местен ман раҳ биром ва чақчақ карда бирем. Инсон бояд вкус дошта бошад. Яъне ки то агар ту дар вкуси ту туғри нагира, қатъию бигем ки умуман хов кардан барои як бор, пас айти дам сак хуб аст, пас айти ҳайвон хуб аст. Барои як бор толи мардакша гуфти ҳаму гапо ҳаст. Баъзе бачаҳои туфтаам аст, баъзе занакҳои туфтаам аст. Ҳамин кӯшиш мекунӣ, ҳаракат мекуна, ай тарафи бача ки мисол гирем, о соз шава, мисол гирем, баъзе чизои бачада маъқул нест. Духта бача баъд аз вохӯрдан аз баъзан чизои ҳам бача ҳам духта аз баъзан чизо мегзара. Барои чӣ? Барои он ки иш даи маъқул нашид, значит маъқул нашид. На ин ки ман чӣ хел ҳастам, мара ҳам хел дӯст бидорӣ тари намешава. Хеле чиз нест. Ман 3 сол як ташакку справить кардам, кӯшиш кардам ки накиша, ина иша наки, ина маъқул нест, ина дар зиндагӣ дар кор нест, ина иш намешава, ина иша наки, ина иша наки, ина иша наки, ина кора наки, чақа наша дар нами чиз. 3 сол, даже зиёд, 3 сол бигем, хато намекунам. Мурдум, нашид, ҳаст намешидагиш намешава. Аммо ма аз бисёр чизом феҳлое ки доштам, да ӯ хиш намеомад, ма ӯ феҳлора бигем як тараф кардам, нахостам ки нороҳат нашавад. Ҳамин канса кансоф нашид ку, гуфтам ки ту ҳамин 3 сол ки нашидӣ, тараф шуда намешавӣ, значит. Тамом. Таваккалат ба Худо. Дига биё мо. Мо ҷидо кунем, агар якдигаримона худмона ҷидо кунем, баъд мебахшед, не, бародарои азиз. Оле дар як таша задиян киштиян, ё ки як таша тирма кардиян, ё як таш дая мушкилӣ задааст. Э, мада чӣ фарқ дора, як кулобӣ ай, э хав як хуҷандӣ ай, э байтарин чӣ кор карда наметонем. Ва чор одами ҳастед, мехезед, мехоҳед мара справить кунед, мара насиҳат кунед. Не, ташаккур барои гапотон, барои фикрназаротон ташаккур, ҳазор раҳмат. Аммо ҳамуро аввал хитон бикунед, ман бинам, баъд аз ӯ метавонед ки мара насиҳат кунед. Ман чизе ки дар хитон намебинам, вале як шеър ҳам аст ку, тавбафармоён чаро худ тавба камтар мекунанд, мега ку, ҳамин насиҳатгаро худтон ҳаму насиҳати кардагитона метавонед ҳамуда мутобиқ бошед, мутобиқ бирда метавонед худтон. Нестен мутобиқ, нестен. Чӣ кор мекунед насиҳат карда? Чӣ кор мекунед? Барои чӣ ман ягон таяммуро бигем ки ба ҳамун уровни инсони даркорӣ бигем шитат намекунам? Барои он ки гап мезана, он чизе ки мега тра насиҳат мекуна, худаш ба ҳамун туғрӣ намегира гуфтагиёш. Худошон ба ҳамо мегуфтагиёш туғрӣ намегирад. Ба мехезанд, дигар каса насиҳат мекунанд. Э, ту аз дин хабар надорӣ, ту аз дин дарак надорӣ, ту нагӯ, и гапа нагӯ, ту ира нагӯ. Анаи домуллора, анаира гирифтан бурдан, анаи муллора и дар хонаи худаш наметавона ягон кор карда, и дар хонаи худаш ҳақ дорад ки халқа дар хуй паслат карданда? Ҳақа надорад. Значит, несогласованный туй кардагӣ аст, айби ки аст? Айби хонадон аст. Хай мегирифт, чем ҳамун нахуй паслат кардан. Як бор ба хубии фарзандон, бачаҳои азизам, яъне ин чизо нодуруст ҳаст. Биен ҳамин чизоро накунем. Ба хубӣ ҳамара гуфти ҳамун гапо нахуй паслат карда гашта, дару рекетӣ карда, таспи дар дасташ, ну адел да бурданаш ранги гуфти ҳамун гапо муши мурда шиштааст ку, гап намезанад. Накунен охи дар ҷомеа хитона як инсон бар ин нишон битен. Ман гуфтам шумо да дина ки инсону қабул намекунед. Биёен ай ҳамаш мегзарем. Мо да свет дар кор нест, мо да и дар кор нест, мо да биёен мо да давраи пайғамбар баргардем тагда. Хел аст? Оли аташ гуфт ки як духта қати хела гап мезад, бояд туй мешидад, баъд нагирифт. Ба пурсидамаш, гуфтам бародарам, яъне ки хай ҳамин духтара худат ахсаққулиам кардӣ, то куҷо мо маълумот дорем, шоҳидшам ҳастем. Яъне чӣ ба ин кора кардӣ, нагирифтӣ? Гуфт ки ман ӯра сатр ку, гуфтам сатр намекунад. Хай биё худат тогда чӣ ба сала намебандӣ? Чӣ ба худат ҷелак намепӯшӣ? Чӣ ба худат агани гуфти ҳам гапо ҳаму либосҳои суннатӣ намепӯшӣ? Чӣ ба намекунӣ худат? Сабаб чӣ? Чӣ ба худат наметавонӣ? Ай кора дар кала як кас бор мекунӣ. Ҳар як инсона худованд худаш инсофата мекунад, намекунад. Ӯ ихтиёр дорад интихоби худша дар ҳаёт. Ихтиёр дорад. Шуд дар хонаи мо оддитарин чиз. Хоҳари ма умуман берумол кӯча намебурояд. Дуруни хона да куне, кӯчада умуман бесатр намебурояд. И хел бугӯ ки мусулмони сахти сахтай не, просто привычка шудагия. Просто омӯхта шудагия. Апам румолам намекунад, вообще намекунад. Баста наметавонад румола. Ҳардуш апау хоҳаранд дар як хона калон шудагия. Дар як ҷо зиндагӣ карданд. Ишам бигӯем, ишам ҳардуш фарзанди як инсона. Не ки хай иш ҳамин омӯхта шудааст. Ҳамин чиза дар дилиш духтааст, иш дар надухтааст. Чӣ кор кунем? Бихезем, бизанемаш. Зулм қатъи дар сараш бикунем. Мекунам барои гури қиёмати худша. Намекунад, гуфти ҳамун гапо худаш ҷавобгӯ аст. Ӯ гудак нест, ма ӯра дигар болои сараш зулм карда бестам. Иш мекунад, иш не, ҳардуш ая оча ота таваллуд шудагия. И оддитарин пример хонаи хидм аст. Ма пеш аз аввал як каса ба ҳамун ҷои лозимӣ даъват кардан, аввал ман худам сунната бояд ривоя кунам. Худам омада ракат намоз хондам, тамом, дигар дар болои сари ҳама бояд насиҳатгар бошам. Ман намоз ма барои худам мехонам, агар бихонамаш. Нахондам, значит намехонам, барои худам аст. Барои ҳамун худтон ки дар суннат туғрӣ намегирену ва зана ба суннат маҷбур мекунед, ин фарзай гуфта, худтон риш монда наметавонед, худтон сала баста наметавонед, сала банде. Фарзай. Пайғамбар сала бастагиай, сала банде. Чӣ ба фарза намекунед? Чӣ ба салаи ту фарз нест? Чӣ ба ӯ либосе ки пайғамбар мепӯшид, ту намепӯшиш имрӯз? Чӣ ба намепӯши ӯ либоса? Модда мефурата, хита хишрӯ кунӣ бигарди. Ҳаме хези гуфти ҳамун гапу баъд ҳамин занако ко мардак мега ку ҳам тарика бугу майли мардакҷон ман мекунам. Ман ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим сатр ман мекунам, салара бибанд худат бугу. Ҳамин ки ман ки дар мусулмонӣ ки бояд туғри бигирам, бояд хита мардакҷон падаринга налат. Мобайн паласа буромада сайрӯи 40 дар трасс омадааст. Тамом дига осон мешавад коротон. Коротон буд мешавад. Худат сала бибанд бугу. Бираем ба бозор як 40 метр материал ҳамин сала мекунанд ку. Бихар биги биё дар бари ҳиҷоб бугу мардак найра ман мепӯшум найра ту бибанд дар сарат. Либос ҳа биги будуз бугу кастум пастум тари чизо напӯш. Инам тари либоси ҳамун суннатӣ бипӯш бугу. Чӣ вақт хитон сунната ривоя намекунӣ? Пеш аз насиҳат кардани як каса аввал гуфти ҳам гапо як гирд атрофи худат тамошо кӣ, баъд бихез як каси дигара бигем ки насиҳат кӣ ки ин дуруст аст ё ки нодуруст аст ё ки ту чӣ кор кардист. Ягон тай худат ривоя карда наметонем, ягон татон. Ма мехезем бо дигар касора бигем ки насиҳату васият мекунем ки ти тари кӣ, ти тари кӣ, ти нетари кор кӣ, ту навтари кор кӣ. Одамое ки насиҳатгарем, чӣ ба хитон суннатӣ намепӯшем? Пӯшен хитон суннатӣ ку бинем. Чира риоя кардем хитон? Чира? Бас бидагис асри қурут да зиндагӣ кардан. Ё баргардем ба асри қурут конкретно. Биё бармегардем. Биё ҳама мо риоя мекунем. Кадомид риоя мекунем? Полни рост хар, гов, гӯсфанд мегирем, асп мегирем. Запрет мемонем дар то. Мефоратонам хеле асри қурут. Мара интихоб кунем президентида, ман асри қурут меорам ба шумора. Мошин запрет мешава, свет запрет мешава, печкаи навоҳани поли запрет мешава, сандали да мешинен, худо хоҳад бисмиллоҳи раҳмони раҳим кардагӣ. Хар асп қати продвигаться мекунен и тарафу тараф. Полни техника, пехника запрет мешава. Ҳамаи чиз. Асри қурут да мебарам мерасонатон. Мешавам хеле. Дар кортонай. Метоне зиндагӣ карда. Оддитарин чизай Тоҷикистон ҳуй хурден гуфти ҳам гапо рост Аврупо омаде, нарафтен ягонта давлати арабӣ, давлати эронӣ, Покистон, ҳама давлатҳои на дилхоҳи шумо давлатҳо аст. Чӣ ба нарафтен усы? Мисол оддитарин чиз. Чӣ ба ҳаматон Аврупоро ихтиёр кардед? Барои зиндагӣ хуб аст. Значит зиндагӣ мехоҳен шумо. Хуб. Биёен қабул кунен ин чиза. Биёен мо ё зиндагиро қабул кунем ё асри қурута. Кадомиша қабул мекунем? Асри қурут Эмомалӣ Раҳмон бисмиллоҳи раҳмони раҳим ҳамаша бикиш парто гуфтиам гапо, светошона, печкошона биги парто ҳамара. Мошина запрет мон дар Тоҷикистон, запрет мон. Полный рост, запрет мон. Ё ҳамо асри қурут мехоҳанд, биёен асри қурут да баргарданд. Кадомиш тоқӣ намепӯшем, Эмомалӣ Раҳмон штрафш кар. Тоқӣ, ҳамаш дар сарошон тоқӣ, салла бибанданд, салла. Кадомиш салла намебандад, штрафшон кар. Маҷбур ка, суннатишон кар мардума. Бисёр баъзеҳош суннатӣ мехоҳанд. Иё на худшон зиндагӣ мекунанд, на касера зиндагӣ кунӣ мемонанд. Ина подножкаи холӣ ҳастанд дар пешпои одам. Иё на аз ин дунё чӣ хостаншон намедонанд, на дар ӯ дунё. Ҳамин дар ҳамин дунё ки зиндагӣ ҳаром бошад, ту биҳишт намерай. Ҳамин зиндагӣ талх тириш бошад, ку ту биҳишт намерай. Барои ҳама ин зиндагиро бибин, ин ҳаётро бибин. Ина президенти ин ҳамин давлатро бибин. Ман дар бораи Полша ягон видео накардам. Як рӯз тасмим гирифтагим ки як бор дар бораи Полша як навор кунам. Бовар кунед. Бибин президент чия? Президенташ отаи миллат нест. Президенташ фарзанди ин миллат аст. Дамо чи аст? Падари миллат. Кӯтананга хоям ту падари миллат. Падари миллат. Ҳамин ки одам ки падар шид, ӯ дига дар болои фарзандош метавонам хеле Катай кардан мехоҳад. То он вақте ки президенти ин кишвари мо мисли президенти наи кишвар фарзанди ин миллат нашава, на падараш, фарзандаш фарзанди миллат нашава, ӯ дар ин миллат хизмат намекунад. Ӯ хазайн аст, падар аст, ҳамин қабулш дорем. Ҳамун вақте ки дар ӯ кишвар фарзанди ин миллат раҳбар шид, инсоне ки худша барои ин миллат ҳамчун фарзанд эҳсос кард, на ҳамчун падар, дар ӯ ҳолат ӯ инсон дар ӯ миллат хизмат мекунад. Мисли ҳамоне ки як фарзанд чӣ хел дар хонаш хизмат мекунад, ҳамон хел хизмат мекунад. Падара бибин, телефон мекунад, ай Россия, пула рой ки бачам, пула рой ки. Стили падар аст. Эмомалӣ Раҳмон ҳам ҳамон стил гирифтагӣ аст. Давай пула рой кунем, пула мо мегирем, медиздем. Медонем, да як солона дар охранаи худаш ва фарзандаш, духтараш чанд миллион доллар расход мекунад. Просто охранада, ойликош. Медонед амира? Шумо намедонед. Намедонед шумо. Гӯште ки саги ӯ мехӯра ку, сагошон. Наму набераш саг дора ва сагои булдог ва ҳамун сагои қиматӣ дора. Моҳона гӯште ки саги ӯ мехӯра ку, очаи мав ту гӯшта намехӯра. Ва хӯрдагӣ ҳам нест, дар зиндагиш ҳам хӯрдагӣ нест ва исашда ҳам намехӯра. Пакаи ё ҳастанд. Сагаш аз очаи мав туда зиндагиш дура. Мефаҳмед? Гӯшти лаҳм меорад, аз саг метад. Гӯшти лаҳм саг мезанад. Мефаҳмед? Шумо мехезен, гап мезанем. Шумо аз ӯ дунё умед дорен, шумо насиҳат мекунед. Ҳеҷ ка дина ганда намегӯяд, аммо динбозора ганда мегӯяд. Дар дини мо ҳам бисёр ғалат дохил кардагианд. Баъзан ҳолатҳо амри маъруф карда дар ҳамон фантазиҳо дохил шида мераванд ва дига ҳамун дурӯғи ғадора ай дили худшон мегӯяд. Мефаҳмед амира? Баъд ту гап занӣ ба як стили зур тура шатогӣ қатъи ман мекунанд. Ту бовар надорӣ? Ту бовар надорӣ? Ту худода бовар надорӣ? Ту худода бовар надорӣ? Ту кофирӣ. Тамом, ту валлоҳ ту кофирӣ. Ту худоро бовар надорӣ мегӯям. Бовар кунед, ман гарантитон метавонам 99% мардуми Афғонистон ку гуфти ҳам гапо маҷбурӣ бовар мекунанд. Маҷбурӣ бовар мекунанд. Сидқан бовар намекунанд. Ва инами Тоҷикистонам худи инами мулло худшон бовар намекунанд гапи гуфтагии худшонда. Худшон дар худо бовар надоранд. Просто хая источник бизнеса ҳами гап мезананд, даромад омадест, зиндагӣ хубай. О, значит, зурай гузашта истодааст, гузашта истодааст. Давай заводит ки лахатрона гуфтам биги гапи зурай кохи. Худшон бовар надоранд. Одами бовар медоштагӣ ҳеҷ вақт ку гуфти ҳам гапо вақте ки мусибат дар сари дин меояд хомӯш наместа. Аз он аман кардан, кадомиш гап зад, мачитора чапа кардан, кадомиш хестан митинг кардан, ҳеҷ кадомиш. Ҳеҷ кадомиш. Медонем барои чӣ? Барои он ки ӯ мардакои хуб айшоти мо ту пиставу мағзу чағз мезад мегашт. Ӯ и дунёра ширину роҳатиша дидагӣ аст, девона аст, меравад тирма мешинад. Девона шидааст. Девона шидааст, мембра. Мардум мегӯяд дар роҳи дин мурдан шаҳид шидан аст, шаҳид шидан рост ҷаннат рафтан аст. Пас бубро митинг. Митинг ки Эмомалӣ шаҳидат мекунад. Рост ҷаннат мерай. Инами аломат, инами маъное аст ки ҳамин инсонҳо бовар намекунанд дар дин. Ҳамин миллоҳот, ҳамин ки дори дар Тоҷикистон, ҳамиҳо бовар намекунанд дар дин. Намекунанд, реально намекунанд. Надорам бовари гапи худшонда. Мефаҳмӣ мара? Ози ҳамин Ҳоҷи Мирзо ай хонаш 100,000 доллар гум шава ку, дунёра ба по мехезонад. Тамоми органам файрод мекунад, тамоми фолбинам файрод мекунад, гуфти ҳамун гапо, Ҷои намозам мепартояд, барои ёфтани пулиш намоз мехонад. Худованде кӯмак гуфта, ман пул мабиём, намоз мехонам. Ман дидагием инсонеро ки инам хеле малора ки хонаш пул гумшидагие, ман ира дидагием. Ҷои намоз партофта намоз хондеста, мегӯм чӣ кор мекунӣ? Мега пул гумкагим, ҳами худоро зора дорам ки ҳами ёфт шавад. Қатъи худо договор кардести, одолжение кардести худода ки ман пул ма ёфт кунам. Пул та дизд дидай, дизд диздаги, худо нагирифтай шура ки худода намоз бихонӣ бо чӣ кунам? Ман дидагиам ин чизора ки инсоное ки дар масҷидҳо амри маъруф мекарданд ба мардума, аз хайр садақаву аз дигар чизо мардума дарс медоданд. Ози гум шавад. Ҳоҷи Мирзо на шаб хоб меравад, на рӯз хоб меравад. Шояд касал мешавад, дилаш мезанад, бигем ки саломатиши ай даст мета. Агар боша $100,000 дар хонаш ва ҳамун $100,000 бигем ки гум шавад. Лекин дин аз байн рафт, чӣ кор кард? Касал шид, касера файрод кард, касера гуфт кӯмак кард, касера гуфт ки биё митинг кунем, касера гуфт биё биковем дина, дин ки ҷо шид гуфта. Гуфта мега Ҳоҷи Мирзо, дигариш гуфт, дигариш гуфт. Олияташ мега ки э бача, ту ҳами эшону муллоро нагӯ, охи хай ё бечораҳо вақти ёро овозша бастанд, ту дифоъ кардӣ аз ҳаққи ино. Мега ман чӣ ба аз ҳаққи ӯ дифоъ кунам? Аз ҳаққи чӣ дифоъ кунам? Ман аз ҳаққи зан дифоъ мекунам, мард не. Агар хай зан боша, бигам ман зан ҳастам, ман дифоъш кунам ай ҳаққаш. Дар киҷо дидам ки ман хест ки ман барам дар бараш рост шам? Дар киҷо ман дидам? Ина ман хестам омадам, ман гап задистам. Чӣ ба дар бари ман рост намешава омада? Барое ки ман намегумаш, ман ноитам намекунам ки биё дар бари ман рост шав гуфта. Ман вазифа май карда истодам. Занак пошикаста аст, дасткӯтоҳ аст. Дар сараш як мусибат омад, ман зан дифоъ мекунам. Яки мардака ман чӣ дифоъш кунам? Худаш худша дифоъ карда наметавонад, гап зада наметавонад. Як гапҳои шумо гап мезанед, ба худо баъзан ҳолатҳо ман фикр карда истода ку ҳам ханда мегирам, гиря мекунам ки дар сари ино мусибат омад, чӣ ба дифоъ накардӣ? Ман чӣ дифоъш кунам ура? Ман чӣ дифоъш кунам? Ӯ боварӣ дорад ки худо дорад, худо ӯра дифоъ мекунад, имон ба худо дорад. Значит имон надорад, значит бовар надорад дар худо. Ман бовар дорам, ман медонам ҳамон рӯзи лозими худованд ҷони маро мегирад ва ман медонам ки ҳимоягари ман худо аст. Худои ман барои ман меҳрубон аст. Иштибоҳ мекунам, бахшанда аст худо. Як хато кунам, як кори хуби дигар мекунам. Ҳамин тарозу ҳам ду паҳлӯ дорад. Як тарафашда ки шакара мондӣ, як тарафи дигарашда санга мемонӣ. Як тарафашда қаламфура мондӣ, як тарафашда санга мемонӣ. Ҳамонро баробар мекунӣ. Мо ҳам як хато дошта бошем, як хубии дигар кардагием дар зиндагимон. Ва худои ман меҳрубон аст, маро мебахшад. Худои шуморо намедонам, кадом худоро шумо тасаввур доред. Аммо ӯ худое ки ман бовараш дорам ки маро халқ кардааст, офаридааст, барои значит ман чизе дар кор ҳастам ки маро халқ кардааст. Ҳамон рӯз агар ман дар кор набошам дар ин дунё, чӣ дар раҳи хубӣ бошад, чӣ дар раҳи бадӣ, ҳамон рӯз ман дар кор набошам, ҳамон рӯз маро мебарад, дигар дар ин дунё намемонам. Миссияи ман буд мешавад. Пока ман миссия дорам дар ин дунё, значит ҳастам. Ман ӯ худоро бовар дорам. Ӯ худое ки ман бовар дорам, ягон грамм хеле золим нест. Ӯ хеле дар болои сараш гуфти ҳамон гапо тиёқу шамшеру алову тиру туфан надорад ки дигар ҳама ита кади ки тамом шид, ана ту кофир шидӣ, ана ту айраҳбир омадӣ, ана не, ман худоро ӯ тасаввурро надорам. Аслан ӯ тасаввурро надорам дар худо. Худованд замин офарид, тамоми нӯши неъмати замин офарид ва маро дар он ҷо офарид. Значит ман як миссия дорам ва ҳамун миссиям тамом шава, мерам ай дунё. Халос. Мефаҳмед амира? Аммо ман мегӯм ку ҳамон Шумо мегуфтагӣ миллоҳотон дар Худо бовар надоранд. Бовар надоранд. Вақте ки дар Худо бовар дошта бошӣ, пас медонӣ ки Худо то он вақт нарасад ҷони тура гирифта наметавонад. Яъне ки намегираш. Ҳеҷ ка гирифта наметавонад, то Худо худаш нагирад. Ту лозимӣ. Пас биро майдон. Биро майдон, ҳимоя кун. Кадомит ҳимоя мекунед? Ҳеҷ кадомит. Фақат ҳамун дар дастон қудрат боша, я чӣ боша, шумо зулм қатӣ ё фанди фиреб қатӣ ё рӯзи дуроз сала баста мардума фанд мекунед, ба истуну ба усун даъват мекунед. Бихезен ку кор кунед хитонина. Садақа кунед. Ранги мардикорӣ кунед, дар Россия биё шикатур биза, баъд садақа ки ман бибинам. Баъд бибинам садақаву хайрта. Марҳамат кун. Фаҳмидед? Барои ҳамун одамое ки садақа мекунанд ку, ҳамое ки дар Худованд бовар дора, ҳамун одамои садақахӯрд ку бовар надора чени ҳамун дар Худо. Ира ку ман ҳозира мегӯм, фаромӯш накунед. Ман ҳамин ҷамъ дидам, ҳар як инсоне ки аз илму Худо пок гап мезана, вақте мегӯй хайр навор намекунӣ. Э, ҳоли мара очам дар Тоҷикистон ай, ҳоли мара аммам дар Тоҷикистон ай. Дар Худо бовар дорӣ ту? Ту аз Худо гап мезанӣ? Ту бовар надорӣ ки очаи тура Худо ҳимоя мекунад, Худо дифоъш мекунад. Ӯ бандаи Худо аз пешаи очаи ту буда. Ту бовар надорӣ аммаву тағои ту Худо дора. Пас ту Худоро бовар надорӣ. Худоро пас бовар надорӣ. Ту чӣ кор мекунӣ лахатрон карда гуфтиам гапо мара насиҳати динӣ кардестӣ? Ман баъзеҳоша бовар кунед. Мегӯям ту чӣ кор кардестӣ? Чӣ кор кардестӣ ту тагда? Ҳеҷ. Ҳеҷ кор нест. Мефаҳмед? Одаме ки дар Худо бовар дора медона ки очаи ӯра Худо ҳимоя кардест. Агар бикшаншам, значит дар роҳи ҳақ кишта шид, ба сухани ҳақи фарзандаш кишта шид, шаҳид шид. Ту бовар надорӣ шаҳид ҷаннат мерава. Ту намехоҳӣ очаи ту ҷаннат бирава. Ту намехоҳӣ отаи ту ҷаннат бирава. Ту намехоҳӣ ака додари ту ҷаннат бирава. Не? Ту значит ҷанната бовар надорӣ. Ту нахрин тогда ту мара насиҳат дорӣ та ҷаннати биҳишт. Ӯ яки худат бовараш надорӣ рафтанда. Не, хел садақахӯро бисёр ҳастанд. Чӣ боз ман гуфтаю намо инсонҳоро бояд ман бовар кунам? Чӣ ба? Ман худ ақл надорам Худоро шинохтанда? Марҳамат ки бибиро ку. Хонда даким ки ҷо пишинан ай даҳанат бисмилло рахечаку 1.5 соат мега агар хаб кунӣ. Аввал бисмиллоҳи раҳмони раҳим мега, баъд бо арабӣ қатӣ мега, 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 ҳамду санову салавоту ҳамаи чира мега, баъд бо давхириш бо як бор дига бисмиллоҳи дига мега. Яке бигӯй ки бибро бача гуфти ҳамун гапо гап зад, ту бо аз ма басаводтари, ӯ бо мара мега ки дар баромадат инаира бугӯ, инаира бугӯ. Ман ки ту вообще-то худо? Ки ту? Ту мара насиҳат мекунӣ. Ту вообще мара нахри насиҳат кардестӣ. Бояд ту ки ки ма ту чӣ бугӯй, бояд ман ҳамура бугӯм, ира бугӯ, ура бугӯ, дигарира бугӯ ё ки дигар чиза бугӯ. Барои чӣ? Худат мардак нестӣ биброй бугӯй. Бибро худат бугӯ гапота. Не, ман мехоҳам ки ту бугӯй. Э, ту пидараз як шайтонӣ мегӯм. Ба Худо да тай дилам ку. Мегӯм ту пидараз як кончини шайтонӣ. Инаи та бугӯ, инаи та бугӯ, инаи та бугӯ, инаи тари бугӯ дар баромадот. Ба худу қасам, то ҳамин рӯза ман ягон ча гапша гуфтагӣ нестам. Инай табака, инай табака, унав табугу. Ягон ча мегу. Амра худат бибро бугу. Агар ту ира бугӯй, мардум мара ман чӣ хеле ҳастам дӯст бидоранд. Ман мардума шайтони қатъӣ дар дилошон дуромаданӣ нестам. Ман мардума фан карданӣ нестам. Инами ман инамо аз Танаевам. Инами ҳозир чӣ хел мебинен? Ояндаам инами хел мебинен. Президентам шам инами хел мебинен. Ман тағйир намеёбам. Ман ҳами хел будам. Омадам, дар любой ҷо ҳами ҳаракат дам омадам, ҳами хел будам. Ва биромад, ман ҳами хел истодам. Ман ҳами хел таваллудам. Ман дикуна нестам. Инами хел аст. Ва ҳама одамое ки моро насиҳат мекунед, хитона насиҳат кунед. Аввалаш хитона насиҳат кунед. Хитон бибинед ку дар ҳам мутобиқ туғрӣ мегиред. Ту мара мехези насиҳат мекунӣ, очаи тоҷик бечора дар зимистон барф руфта истодааст, яха ба кетман шикаста истодааст дар кӯчаҳо. Дар кадом мусулмонӣ туғирӣ мегирӣ ҳамин чизозӣ? Мегӯй ки ина дар як ҷо ҷамъ шидани занако номаҳрамо ман аст. Дар кӯчаҳо ҷамъ шидан занако, мардако ҳамҷо гузашта истодан, барошон қати занако ях шикаста истанд. Кани кадомиш туғрӣ мегира? Туғрӣ мегира ягон чиз? Ба ислом туғрӣ мегира? Пас чӣ ба намебирой? Брай, модарҷон, наки яха нашкан, ман мешканам яха. Дуруст намегира дар байни мардако гузашта истодан, номаҳрам иҷа истодан, туп шидан. Кардӣ? Чандта зан ози аз Россия биёвум ки қатъи дигар миллатҳо дар даруни хонаҳо бигем мардако қатъи зиндагӣ мекунанд. Чандта зан дар даруни вагон зиндагӣ мекунанд. Чандта зан биёвум битумад? На тоҷик қатъи, балки дигар миллатҳо қатъи. Чанд зани дигар пайдо кунам ки дар қатъи тоҷико дар як ҷо зиндагӣ мекунанд қатъи хичун. Чандта зан? Кадомеам ё гуфти худа дар туғрӣ мегирад. Ӯ шабо дар як хона хоб мераванд. Ҳол ки ё гуфтанд ки ам рӯзона рақс мекунем, мерем. Кадомит гап заден ира? Кира насиҳат карден шумо ки ҳамин чиз дуруст аст? Умуман худат дар табиатат даъво аз мусулмонӣ мекунӣ, меои тай куни рӯз тоза кардести барои шикамат. Дигар кадом мусулмониро ту даъво дорӣ? Кадомиша? Худованд гуфтагӣ аст ки ту бира ғулом ша, туалет тоза кун, туалет бикан, кӯча буру, ароба бикаш, бори руса бар ва шикамта сер кун. И дар ислом дуруст мея ин чизо? И ғуломиё дуруст мея? Тай куни уруса тоза кардан дуруст мея? Кӯчаи уруса руфтан дуруст мея? Ҳамин хелай. Тарафош дурустай, тарафош 100%. Фақат ҳами Тоҷикистон дар як ҷо ҷамъ шидан ҳами ҳаромай, дигарош ҳалол. Хел аст? Ё мусулмон ша, ё мусулмони мусулмон ша, ё кунта биҷиқ. Ҳами ҳардуш як чавка. Ё кунта биҷиқ, ё мусулмон ша. Ё ки бира Афғонистон. Ҷои та Афғонистон ай. Бисёр ҷои зур ай унам ҷози. Ҳам ҷои зуре аст ки айнан ҷои шумо аст унам ҷо. Тоқати дар давлати мусулмонӣ зиндагӣ кардан надорем. Мефаҳмед намера? Ягон тат тоқат надорем зиндагӣ кардан. Неки ягон тат риояи суннат карда наметонем. Ман гарантитон метам. Фақат як намоз хонда гуфтиам гапо даморо насиҳат кардан ин суннат нест, ин қадар нест. О дигар тарафшам аст. Конкретно риоя карда метонӣ? Кадомит риоя мекунед? Биен гап занед мада. Бинависен кадомит риоя мекунед? Ҳам гуфтагиотон ина ман мемонам, Ҳоҷи Мирзоро мемонам, записша гӯш кунен, кадомид риоя мекунен амура. Худи Ҳоҷи Мирзо риоя намекунад. Намекунад. Оддитарин чиз. Просто як одати намедонам чӣ хел шидаги аст барои мардума. Вале як бачаам ман як рӯз рафт намозхон шид омад дар Россия. Тоҷикистон рафт намозхон шид омад, чанд қадар Россия буд. Ҳамин омадан баробар ҳамун ду-се рӯз масҷид рафтааст, аз ҳам даҳани домуло чӣ чизе шинавидааст. Омадааст дигар барои ма фазилати намозу фазилати рӯза гуфта. Ҷиҳан тағоро насиҳат карда истодааст. Ду рӯз намозхон гуфтам, ҷиҳанҷон, ками дига бес насиҳат домилогит я се рӯз дига давом мета, баъд ю бас мекуна. Не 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 не, умуман и гапа гап наза. И бовар ки баракаш дига будааст, дигараш дига будааст. Охай бира дар Тоҷикистон намоз бихон. Чӣ ба дар Тоҷикистон Худо баракаша надодест, ҳам намоз мехонӣ? Чӣ ба меои дар Россия кор мекунӣ, баракадор аст? Чӣ ба намераи дар Афғонистон намоз бихонӣ, Худо баракаша бита? Одолжение мекунӣ, не бачо? Шумо аз Худо намоз хондестед, дар ивазаш мара чизе бите. И уже одолжение аст. Не, вақте намоз хонди, аз Худо чизе талаб накар. Тамом. Худованд худаш медона, лоиқ мебинад, ки чизет бита. Аммо дуои шумо ғалат аст. Эй Худои Худованди Карим, эй Худои нами дар сари ҷои намоз дуо мекунам, ризқи моро те. Ту чи Худо дар одолжение кардести? А? Худо ту қарздор аст. Уже кори та одолжение аст дар Худо. Ман реально мегӯм. Инсоне ки мега ку садақа ки ё хайр ки, мага дасти рост қатите чап дарак наёва. Намоза хонди, дар ивази чӣ напурсай Худо? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим бигӯ, саҷда таб ки, намоз бихон. Дуо ки. Лои омин. Худованди Карим, яъне ки ҳар як ҳамун фармонҳои хитай нами якташам боша, бигем ки иҷро мекунем. Ва дигар боқӣ дар дасти худат аст Худованд. Аллоҳу акбар. Ҳеҷ чӣ дар ивазаш дар кор нест. Бихе бира. Баъзеҳош 15 минут, 3 минут, 4 минут, 7 минут намоз мехонам, бовар кун. 7 минут намоз мехонам ку, ана баъд дуо да сар мекунам. 7 минута намоз да ку, 7 минута намоз да, 45 минут дар Худованд ку ризқ талаб мекунанд дар ивази хондагишон. Худоё Худованди Карим, худат меҳрубонӣ. Худоё Худованди Карим, ризқте худами. Худоё Худованди Карим, инай бачаи мара ризқ шабте. Худоё Худованди Карим, ҳам бачаи мусофир ман нигоҳ ки. Худоё Худованд, ҳа бача 7 минут намоз хонди дар Худо дар ивазиш гуфти ҳамон гапо тамоми дунёро мехоҳӣ ту. Намоз одолжение нест дар Худованд. Ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунем. Намоз одолжение Худованда нест. Ва ҳеҷ вақт кӯшиши одолжение карданам накунем. Миннат накунем кардагитон агар бикунем. Дар ивазаш чизе нахоҳем. Ман хел мефаҳмам. Ман намоз бихонам, умуман аз Худо ҳеҷ чӣ намепурсам. Намоз ма мехонам, охираш дар ку каротки мегирам, омин Аллоҳу акбар мегӯм, мехезам мерам. Барое ки медонам Худованд додагиай мара. Худованд нами дунё да мара офарид, пеш аз мара офаридан дунёро офарид. Баъд мара дар дунё офарид. Мефаҳмед намера? Аввал дунёро офарид, тамому ноз нуш неъмати дунёро офарид, баъд мара офарид дар дунё. Бай зиёд чӣ кор куна? Ранги ҳамун Россия намераванд, мега хай квадрати шкатура 300 сими метам, мега 500 сими намети, мега. Баъд соҳибиш розӣ мешавад, мега агар шкатура куб заяд квадрат бинам сифаташ хуб боша, майли. 500 метр мега, баъд мезана, ба мега майли, хайна договор мекунам, мега майли, мега 500 метр, мега ку, ба мега ки ҳамира 700 медод, уже желаниш ку бо 200 дига боло мешава, агар 700 та ку мега ҳамира 1000 медод. Фаҳмиде? Ҳамин хелайда, ҳамин нафси бад ҳамсу мекаша. Барои ҳамо ҳамаша додагия Худованд. Дигар дар ивазаш аз ӯ талаб кардан ин кори ахмақӣ аст. Яъне аз нигоҳи ман бика биёву бигӣ, мубориза бар, мубориза бар. Чӣ ба ҳаққи тра Эмомалӣ хӯрда истодааст? Чӣ ба ҳаққи тра хӯрда истодааст? Чӣ ба ту мубориза намебарӣ? Чӣ ба ҳаққта талаб намекунӣ? Хоб ки боша, худат бародар, фикр кунам ки ту Эмомалӣ Нуру ина, бародари азиз, худат до свидания. Барои чӣ? Барои он ки як ахмақӣ ҳастем, бо ҳамтари ахмақи дигар. Ина бошен, агар ту Эмомалӣ Нуров ина митариёша заблокировать мекунем, меравад. Барои ки амо як бора хӯра, ту 100 бора навишта истодааст, навишта истода, иро заблокировать мекунем. Хулас ҳам хеле бародар насиҳатгаро, хитуна насиҳат кунед, хитуна ислоҳ кунед ва ҳамо домулову мулову ва ғайраҳое ки ӯ қадар дар Худо имон дорену боварӣ дорем, биброен, дифоъ кунед, биброен майдона. Эмомалӣ лично агар нахел бигирем, ҳамин ма агар зиндагӣ кунам дар ҳамун давлат, то само гуфти ҳамун гапо фукуси май зиндагӣ карданда. Инами чӣ хеле ки ма зиндагӣ мекунам, мехоҳам зиндагӣ кардан, ҳамин Эмомалӣ лично ку барои ҳамин зиндагии ма ҷонон президента. Барои чӣ? Барои ки любой хел мегардам, кайфи сафо ма карда. Ма хатю ягон бигем ки хеле проблемаи надорам. Аммо вақти ватан фурӯхта мешавад, заминои ватан фурӯхта. Агар ма похринист мебудам, ма ватана дӯст намедоштам. Вақти барои мара зиндагии дигар инсонҳо интересна намешид ку азоб бошо. Ма дар ҳамун ватан шоколад хӯрда мегаштам. Ма қади Эмомалӣ против бро, ма ай пишти шумо, ай пишти нами фурӯхтани замин, ай пишти бастани даҳанои шумо, ай пишти нам даҳани бастанои нам милҳо, манъ кардан, намозода чақашиданаш, ма ҳами ай пишти шумо ман хестам, қай Эмомалӣ каштал ба каштал шидам. Ман медонистам шумо та ахмақи баден, хитон боварӣ надорен, дар Худо иқадар мардума фан кардестед. Ман девона набудам тари кунам. Бовар кунед. 100% аз зиндагӣ гуфти ҳамун гапо. Ман мерафтам чорта дута мошина мегирифтам, перегон мекардам ё мехаридам ду мошини хеле нимколара меовардам, ремонтш мекардам, краскаш мекардам, амортизаторош алиш мекардам, мехезондам. Гуфти ҳамун гапо я магнитофонча дигар китайскира заказ мекардам, телевизорош қатӣ дута дигар дар қафо телевизорои китайскира меовардам, мезадам. Гуфти ҳамун гапо балончоша сия карда мебировардам, мефурӯхтамаш 500-700 доллар фоида медидам. Да ҳамо дута якта мекардам, басам буд охи. Ҳамун нону чой буд дар хона, авқот буд. Аммо ман пишти шумо хестам. Гуфтам ки шуморо манъ накунад, шуморо даҳантона набанда, шуморо бигем ки хеле таъхир накунад, намозотона бихонен, рӯзотона бигирен, масҷид бирен. Нашава Эмомалӣ ахмақӣ на ки ёра ғам нате. Гуфтам ман пишти шумо хестам. Баъд фаҳмидам ки шумо хитон дар Худо боварӣ надоред. Баъд фаҳмидам ки шумо хитон гапи гуфтагӣ хитон дар боварӣ надоред. Баъд ман ёша фаҳмидам. Агар ин тари бигем ки Эмомалӣ лично ягон зиндагии мара поймол карда боша, ягон намедонам, ягон рафтори мара поймол карда боша, ҳукумат ягон рафтори мара поймол кардагӣ нест. Ман бачае гуфтам гапо кайфӣ будам. Кайф ман мекам мегаштам. Ягон проблема дар кайф набуд. Любое время и тарафшам братан буд, у тарафшам братан буд, дигариёш бачаи оча, и тараф родноё буданд. Салом алейка, салом алейкум. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим медромадам дар дохил намо отдел, и тараф братан буд, у тарафиш родной, тарафиш бачаи оча. Хуби ака, сози, тинҷи, ассалому алайкум. Чо кад, братчика, тинҷи, инам тари буд. Ягон ма қатъияшон кашокаш надоштам. Ягон бор дари мара тихтихам кардагӣ набудам. Дари мара тахтихам кардагӣ набудам. И қавқа гуфт, ям гапо ягон камбудӣ боша, бая алё, ака сози, тинҷи, родной даки ҷои дигариш да алё. Тамом. Хай дар хона қайлаву гӯшбурёнам набоша, карчука пиёз доштем ранги шумо ворӣ. Аммо шумо таъқир шидем, мо биромадем аз пушти шумо кашдал ба кашдал ба Эмомалӣ шидем, ба ҳукумати Эмомалӣ шидем ва мебинем шумо гуфти ҳам гапо да ҳаққи Эмомалӣ бо гашта дуо кардесте. Худованд инсоф бита шоҳомона, почоҳомона, мо да масҷид да ҳаққошон дуо мекунем, да ҳаққи ё мо да иҷа дуо мекунем, мо да уҷа дуо мекунем. Ина кори шумо. Бо имрӯз мехезем, бо мара насиҳат мекунед. Аввал хитона насиҳат кунед. Ҳамин қадар давр давронтон куҷо шид? Насиҳат кунед хитон охи. Баъд аз ӯ бигӯем ки пример бошен. Ман ҳама дӯст медоштаги чизам пример будан аст. Ҳамун одам ҳамун рафтора дора, ҳамун хел аст. Ҳамун гапа мара мегӯяд ки братчика, ҳамин кора бикӯ ва мебинем ки худаш карда истодааст. Худаш дар ҳамун ҷо аст ку, ман мекунам. Ва кадоме ки худаш пример нест, худаш мушвория ва мара насиҳат мекуна, мара аз ҳеҷ насиҳат накунад. Пример ша барои мара, тамом. Ман мефаҳмам, фардо рӯзи инқилоб мешава, ҳаматон мебуроем, бозам мардума шайтонӣ кардана сар мекунед. Не, Худованд, Расул, пайғамбар гуфта сар мекунед. Ман ира медонам, ман ира прекрасно медонам. Фардо шумо чӣ хел мебуроед, бо мара кофир мегӯен, бо инсонҳои мубориз бурдагиёра кофир мегӯен, ки дар ина записа мемонем, ина иҷа ина гапа гуфт, ина бисмиллоҳи кофир шид. Не ки шумо намегӯен ки шумо худтон кофир шиден, ки ҳамин бача барои дин, барои шумову барои намозу барои масҷиду барои ва ғайро хес ай пишти мо инами каштал ба каштал шид, ки ҳамин инсон қатъин ҳамин Эмомалӣ кайфуш карда, ҳарчун ку аддушӣ буда. Ҳамин чӣ хеле Эмомалӣ кайф мекуна мегарда, иям хеле сағраи кайфия. Айси куф мекуна, айси суф мекуна. Як гуфти ҳам гапо сағраи суфияи. Ҳамин суф ка мегарда. Вегетариансай бигем, ина хеле ба забонҷи. Я сағраи вегетариансай. Бигем аз гӯшт дида кабутӣ да ҳавасаш зиёдтар аст. Я сағраи вегетарианс хес ай пишти дифоъ кард. Ту одаме ки дини Расулу Худо мегуфтагӣ, рафтӣ боши мурда ворӣ дар уҷа шитай. Гап намезанӣ. Ё ки гирехтагиётам омадагӣ дар ким ки ҷо пинҳонед. Намебуроен чеҳратон қатъи гап занед. Фардо мешава шумо мебуроен салав калара баста. Боз мардум аз дурачит кардан да медуроен. Худованд гуфт, боз записҳои мара мебурен, мемонен, ман медонам ира. Прекрасно медонам, и кофира ира бибин, и чӣ гуфт, и дар бораи дин гуфтан, ай гуфтан, ав гуфт, ана ав гуфт. Бо рӯзи дро запис мебурорен шумо. Одамое ки интернет, телевизору, телефон ҳарром гуфтаги инсоно имрӯз аз интернет, телевизору, телефон намехезен, мешинен баъзеҳо. Барои ҳамо ма имрӯза не, ма шумо дар кор шаваку рӯзи перевороти Тоҷикистона мегӯм ки чӣ мешава. Ма реально мегӯм, то мегӯм ки рӯзи перевороти Тоҷикистон чӣ мешава ва чӣ хеле мешава ва кадом тараф мерава Тоҷикистон, кадом самта интихоб мекунад, чӣ хеле демократияра мегирад Тоҷикистон мерава. Ман намуш ҳамаш барои шумо метавонам ки бугумтон ки куҷо мерем баъд. Барои революсия мардум айна иҷаш дар кор аст. Революционера не, мардум. Вақти мардум ина иҷаш пухта набоша, вақти мардум ин ҳами аҳвол аст, любой революсия мардума ба нобудӣ мебарад. Барои чӣ? Барои он ки метавонанд ису бикашанд баранд, метавонанд усу бикашанд баранд. Инами навадам, инами революсияи навадам, инами чиз яке аз инаи ҷа набудани мардум сабаб буд ки инами аҳвол омадан зада. Халос. Ва и тарафшам ҳамо аст. И тарафшам ҳами аст. То мардум инаиҷаш агар пухта нашава, инаиҷаш ягон революсия шуморо фоида намекунад. Зиндагитон ягон грамм иваз намешава. Ман ира имрӯзам ва фардоам мегум ту. Имрӯзам фардоам мегум ту. Ман дидам но намаки Аврупо одам накард бас. Бахдо нон намаки Аврупо одамш накард. Хурда истода ку мега ё кофиран. Хурда истода мега ё кофиран мега. Бахдо хасам. Аба ча мегӯ? Ай қадри намака бидон, амин ҷо додааст, хай қадри намак донистан дар кор аст. Ин чиз туғри намегирам. Аба ча нақодам нон намак не кофиран ё кофиран мега. Бахдо хасам. Безарар гуфти ҳамон нон намак шуна бо меган ё кофира. Бахдо хасам. Ма мегӯм нон намаки Аврупо ёро одам накард. Ҳам қасол 100 сол дига дар Аврупо беста одам намешавад. Яъне ки ҳамун мафкура ки дора мемонад, тағйир намеёбад. Инсон дар ай қишлоқ район меояд, сабабаш ки камтарак дониш ва мафкура ё дидани ҳамон кругозорта расширят кардан дар район. Аз район як шаҳраки дига меои, шаҳри калон, ба мақсаде ки яъне тафаккури ту бояд иваз шавад. Аз уҷа як шаҳри калони дига меои, яке аз сабабаш ки тафаккурта, яъне ки дониш ва диди худта дар дунё иваз кардан, ҷаҳона, яъне ки биниши худта барои иваз кардан меояд инсон. Аз ӯ хел давлатҳо, як давлатҳои аврупоӣ меояд ки ин қадар тараққӣ кардагӣ аст, барои омӯхтан ва дидан ва тафаккур ва мафкура худта иваз кардан дар зиндагӣ, нигоҳи худта дар зиндагӣ иваз кардан меояд иҷа. Ки бес ман дар ҷо будам, ки хеле буд, значит на иҷара дидам, и хел аст. Бояд нигоҳи ту дар зиндагӣ тағйир биёвад. Ҳавача қоқ шида мондагӣ аст скелетвори нигоҳошон. Айс задестан пулошона, ноношона, айс туфка дестан дар роҳошон. Эй кофироан ё кофир. Чӣ мековӣ дар ҳаминҷа ин кофир бошад? Гуфтагӣ савол пайдо мешавад, ҷавоб нест. Мегӯм ки нон намаки аврупоиро одам накард баъзеоша. Вале киҷо раса гуфтем гапоги. Яъне и маъно гап стрелка ба дин нест, стрелка ба одамои динбозо, ба одамои шахшидаҳо, қоқшидаҳо, фаҳме намерам, ба ҳамун инсонҳо аст ки дар ҳам хел давлат омада нигоҳаш дар зиндагӣ тағйир ёфтагӣ нест. Ман ба ин гап ҳама мардума чӣ кардани нестам, баъзеҳош гуфта истодам, баъзеҳош. Яъне нигоҳ дар зиндагӣ тағйир ёфтагӣ нест. Вот проблема дар ҳамиҷа аст. Вақте ки инсона нигоҳш дар зиндагӣ тағйир ёфта натонист, уже ӯ тамом, Аллоҳ акбар, аз ӯ инсон умедта бикан. Ӯ инсон ҳеҷ вақт дар болои сарат калон накард ки капат дуд карди. Любой инсон вақте омаден дар як мегаполис барои рушд кардан меояд. Бибинед, аз як қишлоқ як бача меояд дар як мегаполис, сабаб илмша рушд кунад, нигоҳша рушд кунад, зиндагиша тағйир бита, бигем умуман хича тағйир бита ва бигем ки оста-оста як инсони солимтар шавад. Бибинед, барои чӣ дар як қишлоқ миллиардер шида намешавад, дар шаҳр миллиардер шида мешавад? Барои ки значит шанс ва дигар, яъне дар инҷа нигоҳи иваз мешавад. Чӣ бам бачаи қишлоқ дар қишлоқ миллионер шида наметавонад, шаҳр дар меояд миллионер мешавад? Сабаби ҷа зиндагӣ дигар аст, яъне фикри ӯ тағйир шавад. Агар ӯ фикри ҳамун қишлоқ дар бештав дар шаҳр зиндагӣ кунад, ҳамун тафаккури қишлоқ боша, и дар инҷа миллионер шида наметавонад, сумдор шида наметавонад. Бояд инаҷара алиш кардан дар кор аст, нигоҳа алиш кардан дар кор аст дар атмосфераи ҳаёти бигем ҷомеа, яъне калонтар, ҷомеаи калонтар. Барои ҳамун ҷомеаи калонтар омаден, Аврупо омаден, бояд нигоҳҳо тағйир биёбад. Зиндагиро бояд ба дигар чишм нигоҳ кард, на ба давру замони асри қуруту асри чагалдак нигоҳ кунем. Ӯ асри чагалдаки қурутда бобомон зиндагӣ мекарданд. Тамом ӯ давра гузашт рафт. Я обожаю Белоруссию. Я Батку тоже обожаю вообще. Клоун он вообще конкретно. Батку просто надо было в цирке работать. Из него получился бы отличный актер и отличный вот это вот, как в хорошем смысле есть клоун. Вот. Не в плохом смысле, в хорошем смысле. Он всех вот убил бы от смеха. Но он не то попал, не туда попал. Беларусь, живи Беларусь. Белоруссия. Я не был в Беларуси никогда, но у меня друзей есть от Беларуси. Ну, я очень много слышал о Беларуси. Ана, дӯстои азиз, ҳаминҷа бигем, ки суханҳоро ба поён мерасонем. Шоира бибин, гапи бисёр як харабор. Албатта, бародар, гапи бисёр ҳар кай ки хича хар эҳсос мекунад, ҳамуда бор мешавад. Одамда бор нагуфтааст, гапи бисёр ба одам бор гуфтагӣ нест, яъне хар гуфтагӣ аст. Кадоме ки хича хар эҳсос кунад, значит ба ӯро бор мешавад, бародари азиз. Кадоме ки одам ҳаст, ба одама бор намешавад гапи бисёр. Гапи бисёр баръакс барои одама як мафкураша кушод мекунад, фикр мекунад, ҷои хатогиашам намегирад, мисол ҷое ки дар кор аст дар зиндагиш ӯро қабул мекунад, ҷое ки хато аст мегӯяд хато гуфт. Ягон ҷои чӣ надора, бародар. Агар кадоме хар боша, ба ӯро албатта ки гапҳо бор шид, уже бори зиёдтии бад шид рафт гапи ма. Ва кадоме одам боша, барои ӯро бор нашид. Инам хел зиндагӣ, бародарои азиз. Дигар бигем ки соқ саломат бошен. Ана подписка, лайк, дизлайк, трлайк, ҷерлайка газ ша биҷиқем полный роз до конца. Комментарияра бинавишен. Бародарои насиҳатгаро, кӯшиш кунед хитона насиҳат кунед ва як бор нигоҳ кунед дар ҳамон мутобиқи ҳамин гуфтаи хитон хитон ҳамон туғрӣ мегирен ё намегирен. Баъд аз ӯ бигӯем ки метавонед бинависед. Ман хафа нестам рости аз навиштани шумо, аммо мутаассифона аксар ҷомеаи мо ҳамон хел мондагӣ аст, ҳамон қолабда ҳастанда, ки ҳам хел доимо як инсона хато мебинанд. Хича нигоҳ намекунанд ки ҳамин гуфтаи ма дар худам туғрӣ аст ё ки нест. Гуфтагӣ масъала да бигем да доимо ҳамин иштибоҳ ҳаст. Барои ҳамон бинависен коммента фикр назартона. Саломат, сарбаланд, хонатон обод боша, ҳамватанои азиз. Худо нигаҳбонтон бошад. Ва дар модари дар Питер бемор буда, бигем ки поддержка кунед, поддержка кунед, дастгирӣ кунед. Модари тоҷик аст. Ҷавоно вақти духтарои тоҷика диден, духтарои Тоҷикистона диден, ки вақти шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ҳамин хел рафтор кунед ки ҳамон духтар барои хича як қувва, як қанат шуморо бибинад, на ин ки дар ҳарос боша ки шумо дарав биё дивижени накунед. Соатш мешава ку ҳамон духтар худаш намеёкша мета, агар ту форидиш, агар қати хос якҷо шидан, ҳамон духтар намеёка мета. Ман медонам ки ишқ тари нест ки як бубинӣ пайдо шава. Не, ишқ чизе аст ки оҳиста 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 дар дили инсон пайдо мешавад. Як характери ту, ду характери ту, рафторои ту ба ӯ мефора, маъқул мешавад, инсонгарии ту, рафтори ту. Баъд ӯ духтар барои тура бигем ки як намёк метада, хича нишон мета ки ӯ духтари хуб аст. Ту ҳам ӯро надида нашнухта, ӯ тура надида нашнухта, мелавен дурун ҷога медроед. Баъд ду рӯз баъд гуфти ҳам гапҳо якдигарита шум мебинед ва мебироед каличатонаву баъд косаву тавақтонаву баъд дар кӯча ноид карда мегардена якдигаритон гапи чапи зиёдӣ карда. Барои ҳамон ҳама вақт дар модаро, яъне занҳо пошикастҳои Тоҷикистон Бигем, мардои Тоҷикистон опора бояд боша. Ҳар ҷоеда ки ҳамун зан бифаҳма, ки ҳамунҷо тоҷико ҳаст ку, дар ҳолат хича як, бигем, ки ба қувват эҳсос кунада, бародарои мо дар ҳамунҷа ҳаст гуфтаги гап. Қатӣ Худо нигаҳбонтон, ки як қафои ма ба фикру мошин омада, ӯ бирафт. Ҳамун модар хича як защита да эҳсос кунада, на ин ки, бигем, таҳқир, танқид да. Ҳамун модар бидона, ки наҷо бародарои тоҷикош ҳаст, защита ҳаст. Мефаҳме, намера? Ҳамин зан хичам хеле эҳсос кунад. Тақсим накунед: э, ӯ аз киҷа аст, э, ӯ намоз намехона, э, ӯ рӯза намегира, э, ӯ сараш дар мол надора, ӯ э, ӯ ина. И баҳона ҳаст, медонед, барое ки барои ту защита кардаш наметонӣ. Ҳамун зана просто ту барои хита баҳона меҷӯӣ, ки ту ӯра защита накунӣ. Салом.